جوانان بسیار جوانان بسیار جوانان имрӯзҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои аз ташхис гузаштани ва муайян кардани статуси худ нисбати вируси норасоии масмумияти одам имрӯзҳо дастрасӣ ба ин хизматрасонӣ пурра имконият фароҳам оварда шудааст барои ҳамаи шахсоне ки мехоҳанд аз ҳамин ташхис гузаранд. Аз рӯи оморҳо гирем агар аз 6309 нафар агар гирем аз ҳисоби умумии шахсоне ки ба қайд гирифта шудаанд қариб ки 32%-ро занон ташкил мекунанд, дигар фоизи дигарашон мардон мебошанд. Яъне имрӯзҳо мо мебинем ки миқдори занон ки онҳо нисбати ҳамин бемории худ пазир мебошанд мебинем ки миқдори занон зиёд шуда истоданд. Аз ҳисоби умумии ҳамаи сироятшудагон 49%-ашонро шахсоне ташкил мекунанд ки моддаҳои нашаворо ба тарзи тазриқӣ истифода мебаранд ва солҳои охирам ба назар мерасад ки шахсоне ки бо тариқи алоқаҳои ҷинсӣ мубталои ҳамин беморӣ шуданд нисбати қайд дар байни ин шахсонам зиёд шуда истоданд. Ҳозир ман шуморо агар мезанам 42.3% ташкил мекунад. Қариб ки 3% шахсони сироятшуда ин кӯдаконе мебошанд ки аз модари дорандаи ҳамин вирус ба дунё омад.